салом ба ҳама дӯстони меҳрубоне ки ҳамарӯза бо мо ҳастед. Сархати рӯйдодҳоро имрӯз 24 март аз радиои Озодӣ тамошо доред. ҳукумати Тоҷикистон мегӯяд барои бартараф кардани таъсири буҳрони ҷанг дар Украина ба иқтисодиёти кишвар чораандешӣ дорад. Дар як соли ахир дар Русия садҳо ҳазор шаҳрвандони хориҷиеро ошкор карданд ки қайди буду бошашон тақаллубӣ будааст. чаро омӯзгорони шаҳри нав муҳоҷирати меҳнатиро авло донистанд ва муаррифии мавзӯи ахбори озодиро низ дар мадди назар дорем. дар шароити муноқишаи низомӣ дар Украина ва таҳримҳои иқтисодии кишварҳои ғарбӣ алайҳи Русия, ҳукумати Тоҷикистон бо мақсади пешгирӣ аз хатарҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди миллӣ ситоди байни идоравӣ таъсис дод. вазорати рушди иқтисод ва савдо гуфтааст, ситод аз охири моҳи феврал то аввали моҳи март бо иштироки ниҳодҳо ва ширкатҳои истеҳсолкунанда 5 ҷаласа доир ва нақшаи амалро қабул кардааст. нақшаи мазкур бояд аз беасос боло бурдани нархҳо ҷилавгирӣ намуда таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо орду равған, гӯшту шакар, меваву сабзавот ва ҳамчунин афзоиш додани истеҳсолоту захираҳоро дар бар мегирад. дастгирии табақаҳои осебпазири аҳолӣ аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатӣ аз ҳадафҳои дигари он номида мешавад. баъд аз афзоиши бо сурати нархи маводи ниёзи аввалия дар моҳи ҷорӣ, баъзе аз сокинон дар суҳбат бо Радиои Озодӣ аз мақомот хостанд чораҳои фаврӣ андешанд, зеро зурашон дигар ба харидани ҳамаи ин маҳсулот намерасад. дар ҳамин ҳол хабар омад, ки бензин ва бархе аз маводи дигар ҳам каме ҳам бошад арзонтар шуданд. дар бозорҳои шумо бинандагони азиз чӣ гап? нархҳо дар кадом ҳоланд ва оё чизе арзон шудааст ё не? ахиран Эмомалии Раҳмон бо як фармони худ барои тақрибан як соли оянда ҳама гуна тафтиши соҳибкоронро дар Тоҷикистон манъ кард. ба иттилои мақомот, дар як соли охир дар кишвар беш аз 20 000 соҳибкор фаъолияти худро баст карданд. як далелаш ба гуфтаи таҳлилгарон тафтишҳои беасосу пайдарпай мақомот будааст. худи соҳибкорон низ пайваста аз санҷишҳои батакрори ниҳодҳои давлатӣ ва гаронии андоз шикоят мекунанд. дар гузашта созмонҳои байналмилалии молӣ аз шароити бади тиҷорат дар кишвар ошкоро танқид карда буданд. ҳамкорони мо ҳамин мавзӯъро пайгирӣ доранд ва дар барномаи ахбори Озодӣ бароятон ҷузъиёт хоҳанд дод. агар шумо ҳам дар ин бора гуфтание доред, зери ин барнома бароямон нависед. дар шаҳри бандарии Мариуполи Украина вазъият ҳамон муташанниҷ буда бархурдҳои мусаллаҳона идома доранд. дар ҳамин ҳол кишварҳои узви паймони НАТО бо ҳадафи мутаваққиф намудани таҷовузи Русия ба хоки Украина дар шаҳри Брюссел мулоқоти изтирории сатҳи олиро доир хоҳанд кард. рӯзи 23 март котиби давлатии Амрико Энтони Блинкен иброз дошт, ки кишвараш эҳтимоли даст доштани сарбозони нирӯҳои ишғолгари Русия дар ҷиноятҳои ҳарбӣ дар қаламрави Украинаро баррасӣ мекунад. Блинкен ҳамроҳ бо президенти Амрико Ҷо Байден барои ширкат дар мулоқоти сарони кишварҳои узви паймони НАТО, нишасти раҳбарони кишварҳои гурӯҳи 7 кишвари саноати олам ва мулоқоти сарони кишварҳои узви Иттиҳодияи Аврупо озими Брюссел шудааст. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. барномаи сархати рӯйдодҳоро идома медиҳам. бо гузашти 2 моҳ аз муноқишаи мусаллаҳонаи байни Тоҷикистону Қирғизистон, чандин манзили сокинону биноҳои харобшуда дар шаҳри Сфара барқарор нагаштанд. бошандагон талаб доранд, ки мақомот ҳарчи зуд хонаҳояшонро таъмиру бозсозӣ кунанд, то аз сарсониву беҷоӣ раҳо ёбанд. мақомоти Тоҷикистон расман нагуфтанд, ки кай хонаҳои сокинонро сохта медиҳанд. ин сабаб мегардад, ки мардум аз ин минтақаҳо кӯч банданд. суҳбати ҳамкорамон бо ин сокинонро метавонед дар барномаи ахбори Озодӣ тамошо кунед. вазорати корҳои дохилии Русия мегӯяд, соли гузашта ҳудуди 5 миллион шаҳрванди хориҷӣ аз рӯйхати муҳоҷиратӣ хориҷ карда шуданд. инҳо муҳоҷироне мебошанд, ки ба таври ғайриқонунӣ худро дар қайд гузоштанд. дар ин вазорат таъкид карданд, ки барои муайян намудани чунин нафарон дар Русия пайваста рейдҳо ташкил карда мешаванд. дар сурати ошкор шудани чунин ҳолатҳо нисбати шаҳрванди хориҷӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз мегардад. дар гузашта сафорати Тоҷикистон дар Русия борҳо ба муҳоҷирон машварат дода буд, ки барои гузоштани худ дар қайди муҳоҷиратӣ аз кӯмаки миёнравон истифода накунанд.
дар камтар аз як соли ахир садҳо омӯзгори ҷавон дар ноҳияи шаҳри нав кори худро ба муҳоҷират дар Русия иваз карданд. Нашрияи Садои мардум аз қавли Шаҳло Юлдошова, масъули бахши кадрии шуъбаи маорифи ноҳия менависад, дар ин муддат 322 омӯзгор тарки пеша карданд ва аксарият ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд. Сабаби ин раванд ба камии музди меҳнат рабт дода мешавад. маоши омӯзгороне ки нав корро шурӯъ мекунанд ҳамагӣ 500 ва 600 сомониро ташкил медиҳад. тамоили тарки омӯзгорӣ кардан дар минтақаҳои дигари Тоҷикистон низ ҷой дорад. моҳи гузашта Маҳмад Юсуф Имомзода, вазири ҳамакнун собиқи маориф ва илм, аз кор рафтани омӯзгоронро раванди маъмулӣ донист ва хост аз он фоҷиа насозанд. бинандагони азиз, нигоҳи шумо ба ин масъала чӣ аст? чун ҳамеша шуморо бо хурби асъори хориҷӣ шинос мекунам, Бонки Миллии Тоҷикистон имрӯз 24 март 1000 рубли русиро 124 сомониву 50 дирҳам нишон додааст. дар қурби доллар низ тағйироте нест. 1 доллар 12 сомониву 96 дирҳам арзиш дорад. 1 евро бар ивази 14 сомониву 28 дирҳам пешниҳод мешавад. дӯстони азиз, ман бо шумо дар ҳамин қисмати барнома хайри хуш мекунам. соати 17 бо вақти душанбе ва 15 бо вақти Москав барномаи ахбори озодӣ нашр мешавад. то мулоқоти фардо, рӯзу рӯзгоратон хуш.